салом ба ҳамаи мухлисони дастаи беҳтарини олам. Барселона боз як чеҳраи навро ба сафи худ ҷалб намуд. Ин Ориол Ромео аст. Медонам қисме аз шумо аллакай фикр карданд ки инаш кӣ бошад бо. Дар бораи ҳамааш ба тартиб ҳарф мезанем. Фақат бо дастгирии шумо агар як лайки қиматбои худро гузоред. Дӯстон, сарпараси видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷо ҳар вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Саравол такрор ҳам шавад, мегӯем ки дар ҳамин равзанаи трансферии дастамон агар хариди бузург кунад, ин баробар ба афсона хоҳад буд. Худро фиреб надиҳед ва трансферҳоро ба мисоли Левандовски ва ба ҳамин сатҳ монанд интизор набошед. Сатҳи мо дар бозори трансферӣ айни замон Ориол Ромеро бар ин бозингарон аст. Биёед иқрор шавем ки агар футболбозонро дар корвон мефурӯхтанд, мо ягон бор ба мағозаи Элеган намедормадем. Дар ин равзанаи трансферӣ сатҳи мо арбаҳои пеши бозор ҳастанд. Вале ман гуфтанӣ нестам ки Ориол Ромео футболбози хеле бад аст. Ӯ кист ва ба мо чӣ фоидае хоҳад овард? Якумаш он ки мо Ромеоро ҳамчун футболбози асосӣ дар миёнаи майдон истифода нахоҳем бурд. Ӯ нимовизатгари тахрибкор, яъне опорник аст, вале аз эҳтимол хеле дур менамояд ки мавқеи Бускетсро ӯ пурра ба худ мегирад. Хави бо эҳтимоли ғолиб дар ин мавқеъ Френки де Йонгро истифода хоҳад бурд. Ориол Ромео ӯро иваз хоҳад кард, яъне Ориол барои ротатсия оварда мешавад. Маро ба мушту лағат ҳам занан ягон бор бовар намекунам ки хави ин футболбозро ҳамчун бозингари асосӣ дар хатти нимҳимояи дифоӣ истифода мебарад. Замоне аз испаньол Мартин Брейтвейт ба Барса омада буд ва ин дар хотири ҳамаи мо ҳаст. Он вақтам худро фиреб карда мегуфтем ки Брейтвейт метавонад дар Барселона худро нишон диҳад. Аммо биёед ҳама холисона бигӯем ки баъзе футболбозон сатҳи дастаҳои миёна ҳастанд. Дуввум, сину соли ин бозингар, ӯ аллакай 31 сол дорад, яъне бо Бускетс як насл ҳастам, гӯем хато намекунем. Ромео дастпарвари мост. Агар ӯ дар Ла Масия яке аз беҳтаринҳо мешуд, ҳеҷ кас ин бозингарро ҷавоб намедод. Ӯ карьерашро дар системаи Барса идома медод ва имрӯз ҷойгузини Бускетс мегардид. Аммо мутаассифона ҳамон вақтам дар замири ин футболбоз нафаре дида нашуд ки метавонад дар як саф бо Бускетс бошад. Ӯ дар дастаҳои гуногун буд. Ҷангали Премер-лигаи Англияро ҳам аз сар гузаронд. Дар Челси мавқеи худро пайдо накард. Баъдан дар Саутгемптон ҷояшро ёфт. Аз соли 2015 то соли 2022 дар сафи дастаи кишвари Англия бозӣ кард. Мавсими сипарушдаро бошад, ӯ дар ҳайати Жирона гузаронд. Агар шумо шабу рӯз дар фикри Барса ҳастед, аз хоҳишҳои Хави хабар доред ва ин гап дақиқан ба гӯши шумо расидааст. Хави ба Лапорта гуфтааст ки барои мавсими навбатӣ ба ӯ 3 футболбоз лозим ҳастанд. Агар хоҳиши ӯ иҷро шаванд, метавонад натиҷаи таърихӣ нишон диҳад. Ҳайрон нашавед, аммо яке аз ин бозингарон маҳз Ориол Ромео аст. Дар баробари ин ду нафари дигар Ҷованни Ло Челсо ва Жоао Кансело мебошанд. Аз нигоҳи мо ки футболро ҳамчун мухлис тамошо мекунем, ин се бозингар чунин ҳастанд. Ду футболбози миёна ки дар дастаҳои бузург ҷои худро пайдо карда натавонистанд ва як футболбози дигар бо характери на он қадар хуб ки аз ҳамаи дастаҳояш бо шата аз ақиб сураш карданд. Бо чунин бозингарон Хави ба кадом натиҷаҳо расиданӣ аст? Хай биёед дар масъалаи фаҳмиши футбол худро ба Хави баробар накунем. Ӯ аз мо беҳтар медонад. Шояд Ромео нафари асосӣ дар хатти нимҳимояи дифоӣ шаваду Де Йонг пештар истифода гардад. Шояд маркази майдон робмонанд мешавад. Хави ҳам ба имкониятҳои молиявӣ ва қудрати Барса назар карда аз зоробарият бо дар назардошти ин ҳолат бозингаронро талаб мекунад. Барои ҳамин ҳам Анчелоти ба Реал Мадрид дар хатти нимҳимоя Беллингемро мебараду Хави ба Барса Ориол Ромеоро. Воқеият айни замон чунин аст. Мо бар ҳоли Реал хандем ки онҳо Хоселро овардан, акнун навбати онҳост. Бигзор онҳо ҳам каме биханданд ки мо Ориол Ромео ном футболбозро ба сафи дастаи худ ҷалб кардем. Аз омадани ин футболбоз маълумоти расмӣ то ҳол нест ва аммо ӯ аллакай аз муоинаи тиббӣ гузашт. Танҳо дастаҳои Барса ва Жирона баъзе ҳуҷҷатҳои дигарро ҳаллу фасл карда аз гузариши ин бозингар маълумоти расмӣ медиҳанд. Фабрицио Романо аллакай ин хабарро тасдиқ кард ва ишора намуд ки дар кӯтоҳтарин фурсат аз гузариши ин нимҳимоятгар дастаи Барселона хабари расмӣ нашр хоҳад кард. Аз се футболбозе ки Хави онҳоро аз роҳбарият талаб кард, якумаш омад. Акнун навбати ҷалб кардани Ло Челсо ва Жоао Кансело мебошад. Ҳамин ки ҳал шуд, мо дар бораи онҳо низ видео мекунем. Агар ин формат ба шумо маъқул бошад, дар комментария нависед. Ин моро рӯҳбаланд мекунад. Дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ намоед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо бисёр вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бачаҳоча, дар паноҳи Аллоҳ.